ассалому алайкум бинандагони гиромии мухлисони барномаи футболи осиё. бо умиди хушоии рӯзгоратон ба нашри навбатии барномаамон шурӯъ мекунем. дар барномаи имрӯза қуръакашии ҷоми ҷаҳон байни 17-солаҳо мунтахаби тоҷикистонро ба гурӯҳи F фиристод. сармураббии нави дастаи мунтахаби тоҷикистон Игор Ангеловский кадом бозингаронро ба мунтахаб даъват кард? суперҷоми тоҷикистон 2026 соҳибашро пайдо кард. дастаи локомотиви пловдиви Парвизҷон Умарбоев дар мавсими нав дар Лигаи конференсияи Аврупо бозӣ мекунад. Олег Баклов дар Озарбойҷон соҳиби медали биринҷӣ шуд. PSM Макасари Шеридин Бобоев мавсими имсолаи футболро дар зинаи 15 ва PSM ёки Гартаи Раҳматшоҳ Раҳматшоев дар мақоми 11 ҷамъбаст карданд. эҳсони Панҷшанбе ва Шервонӣ Мабадшоев дар Малайзия соҳиби ҷойи панҷум шуданд. Криштиану Роналду бори аввал дар таърихи футболиаш чемпиони Арабистони Саудӣ гардид. Лигаи даъвати Конфедератсияи футболи Осиё чӣ ҳол дорад? ба шарҳи муфассали барнома шурӯъ мекунем. дастаи мунтахаби ҷаҳонии то 17-солаи тоҷикистон ки Сенегал, Хорватия ва Куба қува месанҷанд. мусобиқаи мазкур аз 19 ноябр то 13 декабри соли ҷорӣ дар академияи Аспире Қатар гузаронида хоҳад шуд. ба ҳамин тартиб дар гурӯҳи А Қатар, Миср, Панама, Юнон, гурӯҳи Б Кореяи Ҷанубӣ, Эквадор, Каледонияи Нав, ҳолии плей-оффи Африқо, гурӯҳи С Аргентина, Австралия, Дания, ҳолии плей-офф дар Африқо, гурӯҳи Д Фаронса, Арабистони Саудӣ, Гаити, Уругвай, гурӯҳи И Италия, Ӯзбекистон, Кот-д'Ивуар, Ямайка, гурӯҳи Ф Сенегал, Хорватия, Тоҷикистон ва Куба, гурӯҳи Ҷ Мали, Белгия, Зеландияи Нав, Ветнам, гурӯҳи H Испания, Фиҷи, Марокаш, Чин, гурӯҳи А Бразилия, Ирландия, Коста-Рика, Танзания, гурӯҳи Ҷ Амрико, Чили, Черногория, Алҷазоир, гурӯҳи К Мексика, Камерун, Венесуэла, Румыния, гурӯҳи Л Ҷопон, Колумбия, Гондурас, Сербия. тибқи низомномаи ин мусобиқа ду даста мустақиман ба бозиҳои ҳазфӣ рохат мегиранд ва аз 8 гурӯҳ дастаҳои беҳтарини зиндаи сеюм низ чунин имкониятро пайдо хоҳанд кард. аз гурӯҳи Тоҷикистон Куба бори аввал дар мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок мекунад. дар ин гурӯҳ мунтахаби Сенегал дар ин сину сол ду маротиба солҳои 2019 ва 2023 ба ҷоми ҷаҳон рохат гирифта ба бозиҳои ҳазфӣ ҳамчунин рохат гирифтааст. мунтахаби Хорватия 5 маротиба ҳузури худро дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон дошт ки аввалинаш ба соли 2001 рост меояд. соли 2015 ин даста дар бозиҳои 4-1 ниҳоӣ ширкат кардааст. дастаи мунтахаби Тоҷикистон нахустин бозиашро 20 ноябр бо мунтахаби Куба баргузор менамояд. ёдрас мекунем ки дастаи мунтахаби 17-солаи Тоҷикистон то ин дам бо ин дастаҳо ягон вокурӣ нагузаронидааст. ситоди мураббиёни дастаи миллии Тоҷикистон таҳти роҳбарии мураббии нав Игор Ангеловский ҳайати васеъи бозигаронро барои бозиҳои дӯстонаи моҳи июн эълон кард. дар ҳайат 31 бозигар ҳузур дорад. 4 дарвозабон, 11 ҳимоятгар, 10 нимҳимоятгар ва 6 ҳамлагар. аз ин шумора 26 нафарашон ба давраи омодагии дастаи мунтахаб даъват карда мешаванд ва дар бозиҳо ширкат хоҳанд кард. ҳайати васеъшудаи дастаи миллии Тоҷикистон барои бозиҳои дӯстонаи моҳи июн чунин аст. дарвозабонҳо Рустам Якимов, Ростов Россия, Муриддин Ҳасанов Истиқлол, Далер Азизов Ҳосилот, Зуҳриддин Муиддинов аз Хуҷанд. ҳимоятгарон Зоир Ҷӯрабоев Суфдиёна Ӯзбекистон, Ваҳдат Ҳанонов Сипоҳони Эрон, Раҳматшоҳ Раҳматзода Псим Йокегарта Индонезия, Аҳтам Назаров Вахш, Табрез Исломов Алиҷон Кароматуллозода, Содиқҷон Қурбонов аз Истиқлол, Муйсо Қаҳоров аз Барқчӣ, Абдусамад Меликмуродов, Абдулло Шарипов аз Регаи Тадаст ва Меҳрубон Каримов аз Равшан. нимҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев Локомотив Булғористон, эҳсони Панҷшанбе Шервонӣ Мабадшоев аз Теренгану Малайзия, Алишер Шукуров
Qizilqum O'zbekiston, Alisher Jalilov, Amirbek Jo'raboyev, Muhammadjon Rahimov az Istiqlol, Salohiddin Ergashev va Furqon Rahimzoda az Hosilot, Jamshed Mahsuf az Ravshan, Hamlagarun Shahrum Samiyev Al-Karma, Iroq, Sheriddin Boboyev PSM Makassar, Indoneziya, Rustam Soirov, Daler Sharipov az Istiqlol, Faridun Davlatov, Gregory Tadaz, Nuriddin Hamroqulov az Vaxsh. Бо сабаби ладбардоштан дарвозабон Олег Баклов аз Уфаи Россия, ҳимоятгар Манучер Сафаров аз Истиқлол ва ним ҳимоятгар Амадолӣ Камолов аз Гулгоҳари Эрон дар бозиҳои дӯстона ширкат карда наметавонанд. Рӯзҳои 5 ва 9 июн дастаи миллии Тоҷикистон ду бозии дӯстонаи худро дар Тоҷикистон бо Ҳиндустон анҷом медиҳад. рӯзи истироҳат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор нусхаи 17-уми суперҷоми Тоҷикистонро дастаи Регри Тадази Турсунзода баъди ғалаба бар Истиқлоли Душанбе ба даст овард ва бори аввал дар таърихи худ соҳиби суперҷоми Тоҷикистон гардид. Аслан дар Тоҷикистон чемпиони феълии кишвар ва барандаи ҷоми мамлакат дар як мавсим барои суперҷом дар як мусобиқаи хос рақобат мекунанд ва маҳз Истиқлол чемпион буду Регар Тадаз соҳиби ҷом. дар ҳузури беш аз 8000 мухлис бозии ниҳоят ҷолибу шавқовар ва пуршиддат сурат гирифт. дар нимаи аввали вокурӣ ба Азизбек Ҳаитов муяссар шуд ки бо як гузариши олияш муҳофизатгарони Истиқлолро моту маҳбуд карда ҳисобро боз кунад. агар ба рафти бозӣ таваҷҷӯҳ кунем, Регар Тадаз кӯшиши ғайрати беандозае дошт ки Истиқлолро шикаст диҳад ва исбот намояд ки дастаи пурқуввате аст аз зумраи беҳтаринҳои дастаи Тоҷикистон. то он замоне ки Истиқлол бозиашро гум кардаву хати дифои Регарро рахна карда наметавонист, бори дуввум Абдураҳмон Нозимов бо зарбаи тирвораш дарвозабони Истиқлол Денис Кавлиновро маҷбур кард ки таслим шавад. Истиқлолиҳо дар нимаи дуввум тавассути голи Муҳаммадҷон Раҳимов ҳисобро тағйир доданд. аммо дигар қувваташон нарасид ки ба дарвозаи Регар Тадаз голи баробариро зананд. ин бохши дуюми Истиқлол дар суперҷомҳои Тоҷикистон буда 13 маротиба ба комёбӣ мушарраф шуда буд. Тавре дар оғоз гуфтем, аввалин маротиба Регри Тадаз дар панҷумин ширкаташ дар суперҷомҳои Тоҷикистон ба ғалаба ноил шуд. соли гузашта ҳам дар суперҷом ин дастаҳо бо ҳам рақобат карда буданд. вақти асосӣ бо натиҷаи 1-1 ба анҷом расид ва дар силсилаи зарбаҳои пеналти 5-4 Истиқлол ғалаба кард. Алишер Тухтаев, ки солҳои зиёд дар Истиқлол фаъолият дошт, исбот кард ки аз мураббиёни кордону моҳир аст ва сабку услуби бозии Истиқлолро хуб медонад. хушнудии бозингарони дастаи Регар Тадаз. Парвез Умарбоев, узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон, дар се бозии охири дастаи Локомотив аз чӣ сабаб бошад ширкат наварзид ва Локомотив тавонист дар даври охир бар Ботеви Пловдив бо натиҷаи 2-1 ғалаба карда ба зинаи аввали гурӯҳи Лигаи Конфедератсияи футболи Аврупо барояд ва акнун дар мавсими оянда шарафи Булғористонро дар ин лига маҳз ҳамин даста ҳимоя мекунад. Капитани Локомотив Парвез Умарбоев имсол дар ҳайати Локомотив 30 бозӣ гузаронида 1 гол зад ва 5 паси голӣ ҳам дод. дар маҷмӯъ ӯ дар майдон 2186 дақиқа бозӣ кард. дар ҷои Булғористон 1 гол ва 2 паси голӣ низ ба номаш сабт шудааст. дар бораи Парвезҷон Умарбоев маълумоти дақиқро баъди ба ҳайати дастаи мунтахаби кишварамон пайвастан пешкаши шумо хоҳем кард. дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Олег Баклов дар лиги бартари Озарбойҷон бо дастаи Туран-Товус дар ҷанбасти мавсим соҳиби медалҳои биринҷӣ гардид. ӯ дар ҳайати ин даста 22 вокурӣ анҷом дода аз дарвозааш 17 тӯб гирифт. 3 корти зард ҳам гирифту дар майдон 1280 дақиқа фаъолият дошт. Олег аз клуби Уфаи Россия ба Туран-Товус гузашта буд ки ӯро Қурбон Бердиев машқ медод. шояд сабаби ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон даъват нашуданаш маҳз осеб диданаш дар вокурӣ бо дастаи Корвон Евлох ки 2 давр пеш аз анҷоми мусобиқа баргузор шуд ҳамон бошад. дар чемпионати Озарбойҷон Сабоҳ Масозир соҳиби ҷойи аввал ва Карабах Агдам соҳиби ҷойи дуввум шуданд. ҳоло дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Олег Баклов ба дастаи Уфа баргаштааст ва дар рӯйхати бозигаронаш ёд мешавад. қаблан Баклов дар ҳайати ин даста аз соли 2023 то соли 2025 ҳунарнамоӣ карда буд. Növbəti mövsüm
2026-2027 yillar эҳсони панҷшанбе ва шервонӣ мабадшоев дар ҳайати дастаи теренганӯи Малайзия дар мавсими футболи гузашта зинаи панҷумро ишғол карданд. Теренганӯ аз 24 бозӣ 10 ғалаба карда дар 6 тои он натиҷаи мусовиро бар ҷой гузошт ва дар 8 вохӯрӣ мағлуб шуд. Ҷаҳор Дарул Таъзим унвони навбатии чемпиониро ба даст овард. Кучинг соҳиби ҷои дуввум ва Селангор соҳиби ҷои сеюм шуданд. Ба Шервонӣ Мабадшоев муяссар шуд, ки дар 9 бозии Лигаи бартар ва 4 бозии ҷоми Малайзия ширкат карда 3 гол занад ва 2 паси головарро низ ба номи худ сабт намояд. Ӯ дар майдон 760 дақиқа ҳузур дошт. Эҳсон бошад бо 1 гол ва 2 паси головар ба 720 дақиқа дар майдон омори худро дар Малайзия сабт кард. Эҳсон ягона голи худро ба дарвозаи чемпиони нави Лигаи бартари Малайзия Ҷаҳор Дарул Таъзим задааст. ҳавлагири дастаи мунтахиби мамлакат Шериди Бобоев дар бозии охирии Лигаи якумии Индонезия дар муқобили Мадура Юнайтед бо натиҷаи 2-0 дар сафар мағлуб шуд. Дар натиҷа ПСМ Макасар бо касби 34 имтиёз дар Лигаи яки ин кишвар зинаи 15-умро ишғол намуд. Шерин дар ҳайати ин даста 11 вохӯрӣ анҷом дода ба дарвозаи ҳарифон 2 гол зад ва 2 паси голӣ низ дод. 768 дақиқа дар майдон ҳузур дошт. бозигари дигари дастаи мунтахиби Тоҷикистон Раҳматшон Раҳматзода, ки ӯ ҳам дар Лигаи якумии Индонезия дар ҳайати PCM ёки Гарта ҳунарнамоӣ мекард, дар даври охири бозиҳо бо Мадура Юнайтед қувва санҷида бо натиҷаи 2-1 ғалаба ба даст овард. Мавқеи PCM ёки Гарта аз дастаи Шеридин Бобоев беҳтар аст ва дар зинаи 11 мавқеъ гирифт. ин даста дар 11 бозӣ ғалаба карда 12 вохӯриро мусовӣ ва 11 бозии дигарро бохтааст. муҳофизатгои тоҷикистонӣ тақрибан дар ҳамаи бозиҳои ин даста ширкат намуд ва 1 гол задаасту 2 корти зард ҳам дорад ва дар майдон 1263 дақиқа ҳунарнамоӣ кардааст. дар бораи Рустам Ятимов ва анҷоми ҳунарнамояш дар ҳайати дастаи Ростов дар Лигаи бартари Россия дар барномаи гузашта гуфтем. дар даври охир дастаи Ростов дар майдонаш аз Зенит бо натиҷаи 1-0 мағлуб гардид. Ростов бо 8 ғалаба 9 мусовӣ ва 13 бохт бо касби 33 имтиёз зинаи дahumро ишғол кард. Дарвозабони тоҷик Рустам Ятимов имсол дар Лигаи бартари Россия дар ҳайати Ростов 28 вохӯрӣ гузаронида дар майдон 2520 дақиқа ҳунарнамоӣ дошт. дар ҷоми Россия низ 2 бозӣ гузаронидааст. ғайри чашм дошт. кортҳои зарди Рустам Ятимов, ки ба 5 адад баробар шуд, ташвишовар аст. нархи имрӯзаи ӯ дар бозори футболи ҷаҳонӣ 1 миллиону 800 ҳазор евроро дар бар мегирад. ҳамлагар ва капитани дастаи мунтахиби Португалия ва Ан-Насри Арабистони Саудӣ Криштиану Роналдо омори футболиашро дар Арабистони Саудӣ рангин кард. ӯ бори аввал дар Лигаи бартари ин кишвар унвони чемпиониро ба даст овард. инак бозии даври охири Лигаи бартари Арабистони Саудӣ аст ва имрӯз Ан-Наср метавонад ки ба орзуҳояш расад, яъне ҳамин Криштиану Роналдоро ба унвони чемпионӣ расонад, зеро то ҳол унвони чемпиониро надорад. ва ҳамин тавр ҳам шуд футболбозони дастаи Ан-Наср ҳуҷуми худро ба дарвозаи дастаи Дамак хеле зиёд карданд ва дар дақиқаи 34 Садио Мане аз партовки Жоао Феликс ҳисобро боз кард. 1-0 ва хеле зебо буду муҷалло ва баъдан ҳуҷумҳои пай дар пайи онҳо паси ҳам дар нимаи дуюм ҳам шурӯъ шуд. Кингсли Коман дар дақиқаи 52 ҳисобро 2-0 намуд ва як голи зебое аз масофаи дур ба самар расонид, ки ҳоло боиси бисёр ҳам тамошои хуб ҳам ҳаст. ниҳоят футболбозони дастаи Дамак ҳам дар як ҳолат тавонистанд зарбаи пеналти кор кунанд ва ин ҷо бо даст бозӣ кардани муҳофизатгарии дастаи Ан-Наср ба чашм расид ва довар зарбаи пеналти таъин кард. ҳоло ин лаҳзаҳоро мо мебинем ва Морлай Сила ин ҷо зарбаи пеналтиро ба иҷро мерасонад ва тӯб бории тӯри дарвоза мегардад. ин ҷо Бенто Клепский, яке аз дарвозабонҳои беҳтарини Лигаи бартари Арабистони Саудӣ, натавонист пеши ин зарбаро бигирад ва ҳисоб 2-1 шуд. гумон мекунем, ки баъди ҳисоби 2-1 футболбозони дастаи Ан-Наср боз хуб бозӣ карданд ва ин зарбаи ниҳоят олии Криштиану Роналдо аз дар дақиқаи 63
чунон зарбаи олие буд ки ба ҳеҷ кас нарасида ворид тӯри дарвоза гардид ва шумораи тӯпҳояшро боз ҳам бештар кард ва боз як ҳуҷуми охирин дар иҷрои футболбозони дастаи Ан-Наср дақиқаи 81 ва Криштиану Роналдо боз як голи дигар зад ва дар маҷмӯъ дар ҳайати дастаи Ан-Наср ӯ тавонист 30 гол занад ки 7 аз пеналти аст ва ин як дастоварди бузурге аст барои футболбозе ки ба синни мубораки 41 худ расидааст вале аз дигарон қафо намемонад. Ба ҳамин тартиб Криштиану Роналдо аввалин дастоварди худро дар Арабистони Саудӣ дар амал татбиқ кард ва унвони чемпиониро ба даст овард. Мубориза барои ин унвон хеле зиёд буд. Мо бешубҳа дидем ки чӣ гуна Ал-Ҳилол то охирин лаҳзаҳо то охирин фурсатҳо мубориза бурд, аммо дар натиҷа бо 86 имтиёз Ан-Наср ҷои аввал, 84 имтиёз Ал-Ҳилол дар ҷои дуюм, Ал-Аҳли Ҷида бо 81 имтиёз дар ҷои сеюм, Ал-Қодисия дар ҷои чорум бо 77 имтиёз ҷойгир шуданд. Ҳамин буд ки ба Криштиану Роналдо ҷоми ин давлат тақдим шуд ва мин баъд Криштиану Роналдо дар Осиё ҳам як ҷоизаи худро ба даст овард ва ин аз шодии мухлисоне ки маҳз ӯро имрӯза ки аз футболбози асосии ҷаҳон медонанд бисёр як шукӯҳ шаомад овард ва шодии нишод. Ба футболбозони дастаи Ан-Наср медалҳои тилло ҳам супорида шуданд ва акнун Ан-Наср дар солҳои минвара чӣ гуна бозӣ мекунад инро мо шумо интизор хоҳем шуд. Албатта ба даст ҷоизаи Лиги Чемпионҳоро Криштиану Роналдо наовард, аммо наздик буд ки ин унвон ҳам ба ӯ расад. Ҳоло капитани дастаи Ан-Наср Криштиану Роналдо бо ҷоми Лигаи бартари Арабистони Саудӣ дар мавсими соли 2025-26 ва Криштиану Роналдо ҳоло ин тӯҳфаи нодирро ки бо душворӣ ба даст омад болои сар мебарад. Ҳатто шӯхи омезона ӯ ишора мекунад ки шумо футболбозон якҷо ҷамъ шавед, ман ба назди шумо меоям ва ин ҷомро болои сар мебардорем. Хуб, муборак бод ба Криштиану Роналдо ва мухлисонаш ин ҷоми Арабистони Саудӣ ки унвони қаҳрамониро дар паст дошт. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба поён мерасонем. барномаи мо ҳар ҳафта дар ин рӯзи соат манзури шумо мегардад ва тамошо кунед ва маълумоти ҷолибро аз футболи Осиё дастрас намоед. То ҳафтаи нав шоду пирӯз бошед. Хайр.